ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. дар имрӯза навормон 12 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Бухтар ва ғайра ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. 3 хонага бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 175 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ бо 6 сотиқ замин ва 2 дархона бо нархи 170 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар Гипраземи шаҳри Душанбе ва инчунин 2 хонага бо ремонт бо нархи 264 000 сомонӣ. 3 хонага дар Душанбе ва 2 хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 265 000 сомонӣ. хулас дар имрӯза навормон вариантҳои хуб зиёд аст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуба аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. имрӯз 13 марти соли 2023 бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз сар шавии навор як рекламаи кӯтоҳ. Ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз, мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компанияи Faberlic, кори беҳтарин, компания беҳтарин барои занҳо, барои он ки ин компания ба мо имконияти калон медиҳад ки дар хона нишаста соҳиби маошҳои хуб гардем, аз назди фарзандомон дур нашуда. духтар ягон ҷои мушкилиш нест, ҳамааш бепул, омӯзишо, номнавишнаш ҳамааш бепул. ба ин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро худам хубтар ба шумо мефаҳмонам. ба шумо фақат телефони ба интернет пайваст лозим асту хоҳиши пулкор кардан. ташаккури зиёд ба диққататон. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Табибон, аз центри район 2 километр дурай, бино 2 ошонага мебошад. хона дар 2 ошонаш ҷойгир аст. 3 хонага бо масоҳати 68 метри квадратӣ. хона таъмир дорад, об ва барқ ҳаст, ҳуҷҷатош қоидавия. кухни, баня, ҳоҷатхона дорад, магазин, мактаб, садик дар наздикишай. нархи хона бошад ҳамагӣ 175 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, хона чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад, медороеду зиндагӣ мекунед. срочно фурӯхта мешавад. 3 хонага. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, тезгари боло, 8 сотиқ замин мебошад. замини об, кондитсионер дорад, дегдон дорад, документош ҳаст, техпаспортам дорад. 4 дархона ва ошхонаам ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад 380 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 658 мебошанд, WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва боз хотиррасон мекунем ки дар наздикии хона масҷид, мактаб ва беморхона ҳаст. ба раҳи калонаш 650 метр мебошад тахминан. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Гулбутта қарор дорад. 1.5 сотиқ замин мебошад ва 5 дархона дорад. ҳоҷатхона, ҳаммом дар дохилаш, кухни дар дарунаш, падвал дорад. боз як ҳоҷатхонаи дигар дар берун аст. беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона, фақат харидорҳои аниқ занг зананд. нархи ҳавлӣ 420 000 сомонӣ мебошад. сабаби фурӯхтан дар Россия хона мегиранд, барои ҳамин мефурӯшанд. ремонтуш 100%, яъне ремонт дорад. 3 этажай. срочно фурӯхта мешавад ва боз арзон ҳам мешавад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидем, бино 3 ошонага мебошад, боз падвал ҳам низ дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. ва боз хотиррасон мекунем ки рақамҳое ки охирашон 0990 мебошанд, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карим Исмоил, деҳаи Бостон. 6 сотиқ замин дорад, об ва барқ ҳаст, ба пушти хона канали об мегузарад. 2 дархона дорад, калидор, баня дар дарунаш ҳаст, роҳаш асфальт то хонара ва нархаш бошад 170 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. 6 сотиқ замин,
ду дар хона дар шаҳри Баҳдад бо нархи 170 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, деҳаи Далдахрон дар наздикии роҳи Калон қарор дорад. 12 сотиқ замин мебошад, заминаш калон аст. дар якум ошона 4 дар хона, баня, кухня ҳаст. дуюм ошона бошад, плашадкаи калон аст, ҷудо кардагӣ нест. ҳоло боз фундаменти ошхона, аловхона, ҳоҷатхона ҳавлида қарор дорад. ҳавлӣ аз ду тараф забор дорад ва нархаш 360 000 сомонӣ. ягон духонага ай Душанбе ё ин ки ай Корғонтепа яъне шаҳри Бухтар бошад, алиш мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки дорен ба соҳиби хона пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Гипразем ҷойгир аст. пеши донишгоҳи молия, кӯчаи Юсуф Вафо посёлка мебошад. бинои се этажа, сеошонага, ремонтуш 100%, танҳо фасад надорад. кадоме хараша бачаи дилиш мезана фасадша, мегӯяд соҳиби хона. нархи ҳавлӣ бошад $125 000 ва сехонага ё ин ки чорхонага ҳам бошад, қабул мекунад соҳиби хона. дар умум 8 дар хона дорад, як кухнӣ ва якта хол, 2.5 сотиқ замин аст. 280 метри квадратӣ худи коттедж аст. дӯстони азиз, марҳамат, чӣ хеле ки мебинед, бино дар назди раҳи мошингар ҷойгир аст, таъмир дорад. марҳамат, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва боз хотиррастоntон мекунем ки минтақаш минтақаи хуб аст. Гипразем ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст, аз ҷумла мактабҳо, бозор, бо транспортам мушкилӣ нест. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки дорен, занг занед, пурсон шавед, маслиҳат кунед. хона чӣ хеле ки мебинед, таъмири зебо дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Ҷовидон, 8 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. нархаш бо маслиҳат аст. дӯстони азиз, занг занед, хати соҳиби хона маслиҳат кунед. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, 8 сотиқ замин, 4 дар хона дар деҳаи Ҷовидони, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар дар назди ГАИ вилоятӣ, наздикии мактаби русӣ ва кохи лоҳотида ҷойгир аст. дар якум ошона ҷойгир мебошад. худи бино аз 7 ошона иборат аст. ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ. евроремонт люкс. нархаш бошад 264 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, варианти хуба аз даст натиҳед. ва боз хотиррасон мекунем ки соҳиби ин хона боз дигар вариантҳои хонаҳои фурӯшӣ ҳам доранд. барои ҳамин марҳамат, метавонед оиди дигар вариантҳои хонаҳои фурӯшӣ ҳам занг занед барои маълумоти бештар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 104 микрорайон. се хонага мебошад бо масоҳати 63.8 метри квадратӣ. ин масоҳати ки дар ҳуҷҷат навистагиа, дӯстони азиз, лекин дар ҳақиқат масоҳати хона 73 метри квадратӣ мебошад. дар чорум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. хона чӣ хеле ки мебинед, таъмир дорад, таъмираш ҳам зебо аст ва нархаш бошад 435 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед. ин хона мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонам. марҳамат, дар омада тамошо кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Чорсада, 10 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, 3 дар хона, як халидор дорад. боз 25 метра барак кардагиан. баракода 2 дар хона, аловхона ҳаст, анҷомхонаам кардагиан, баняам кардагиан. заминаш 10 сотиқ мебошад. пушти хонада ов меоя, ови мехӯрданӣ, мегӯяд соҳиби хона. нархи ҳавлӣ 150 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз.
боғи фурӯшӣ дар ноҳияи бусе, калхози Миралӣ Маҳмадалӣ, лаби роҳи Калон. 1 гектар заминаи боғи зардолу мебошад ва нархаш 200 000 сомонӣ. ҳама ҳуҷҷатош 100% мегӯяд. соҳиби боғ рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, номерошонда фақат ватсапшон кор мекунанд дӯстони азиз ва соҳибаш мегӯяд ки барои чӣ ватсап фақат кор мекунад, ҳисобе ки дар хориҷан ами ҳисоб ватсапш фақат кор мекунад ва занг зада намешавад. дӯстони азиз, марҳамат, барои маълумоти бештар чун ҳар вақта пурсон шавем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои навастройка. хона бе таъмир яъне карока мебошад. худи бино аз 3 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар поёни гипразем пахта корда. аз заправкаи фарос 300 метр дур мебошад. алишам мешавад бо мошин. нархи хона 265 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. дар комментарияи навор нависен кадом хонаи ҳамирӯза навор ба шумо бисёртар маъқул шуд, фикрҳои худатонро оиди ҳамирӯза видеомон ва албатта ки агар видеоро то охира тамошо карда бошен нависен ассалому алайкум. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва лайки худамонро албатта ки мегузорем ба комментарияи шумо. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.